Ассалому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон. Дарвозаи нулевой меоен, рост меоен то ахирша омаданда, ҳамҷода якта дукон ҳастай, рақамаш 304, 304. Ҳамҷода як инсон ҳаст, беҳад инсони хубай, савдогари зурай. Чизош ҳамаш тоза, сангои чизош ҳамаш оригинал. Бози мо нархҳои ҳамеро қатиш гап мезанем. Ин кас ба шумо хушрӯ мефаҳмонам. Пештар биё, фақат ки овози бия камтара. Инаи тигро сар мешаванд, тигро як даборашон гап за. Ино ламиражои вай ҳастанд, якум сорт ҳастанд, южнокорейские. Ино сангошон оригинал, сангои тоза, аз санги бозор нест. Ин санг тамоман дигар хел сангай. Ина шумо як бор бинед, сангаш оригинал ай, сангаш. Инаи сангаш оригинал буда, фарқият. Цветша диде, чӣ хел цвет мезанад. Майда, ҳа, майда санга. Санги майда санг. Майда санг тигрияй. И нархш чандай? Ино 180 сомон. 180 сомон. Дигариша ём ҳамин нархана. Сангоша нигоҳ кунед, сангоша. Неҷа оптовия ки нархи донара гап задистай. Агар набинем, ки туп задагӣ ҳама ё нархи оптовия, оптови метан. Хайн, оптови нархш арзонтар мешава. Иҷада 180 сомон. Нами расцветкоша шумо дидан бигирем, ҳеч хел расцветкош, расцветкои хушрӯан, санги майда қатиян. Чӣ хеле ки савдогар гап мезанад, мегӯяд, ки и санго ай сангои бузург фарқ доранд, чиба ки оригиналанд, тозатаранд нисбати дигарош 100%. Анаҷа и тараф анамоам ҳамашам чизе ки мо дар экран дидесам, 180, на 180. Сангша нигоҳ кунед, сангошон оригинал, санга разницаш калонай. Бозордамо сангора ҷудо карда вай мекунем. Дуконтона як бор дигар бигӯен рақамша. 304-ум. 304-ум, ина 304-ум дукон. Миен ҳамиҷада 304-ум, дарвозаи нулевой. Ина бинем, ки чӣ хел расцветкошон бисёрай. Ич расцветкое ки дар и дукон ҳастай, дар дигар дуконҳо нестай, пашти камай. Ина чӣ хеле ки Вивитонам ҳастай. Ё ҳамаи ҳамин нарх 680? Вивитонаю. Королевский. Ина нигоҳ, гули лола. Иш гули лола будааст. Чизе ки ҳозир шумо ҳаминҷа дидестен, ламиражои оригинали. Агар паплинои туркӣ хоҳад, паплинои туркӣ. Инаи паплинои туркия, на? Ино ҳамаш туркиян. Ҳа, гап за паплини туркия, ҳа. Суммая, сумма. Ино ҳамаш материалоша бинед. Диде? Дидам. Ё чандан? Либос чанд? 160 метр. 160 сомон либос шудааст. Ина марҳамат, бибинед. Ё чи, ё ламиража, на? Ино вышивка, ламиражи. Вышивка, ламиражи вышивка. Нархшон чандай? Инора ман хеле 180 сом. 180. Иҷода ҳастай бо ё дигар расцветкошам, беҳад качествошонам фарқ мекунад, баъд хушрӯан. Аяла рафтам, рафтам, меги, ҳамиам нархшон 180? Ино 250 сомон. Иё 250. Инаиша 200, инаиша 250. И 250. Чӣ бак ё қиматтаранд? Качествошон фарқ мекунад? Разницаш калона ина. Качествошон фарқ мекарда, ё нархшон 250 буда. Симурай, инаишам ваяй, материалаш, ини материали ваяй. Баландтар гап зан. Ина ин мегӯ ку пусти мурай. Иш пусти мурай. Ина нигоҳ кунед. Аҳа, фаҳмида, фаҳмид. Инаиша нигоҳ кунед, тамоман материал ламираж нест. Материалаш бо тамоман дигар чиза. Дигар чиза, ана сирхш чи? Ин сирхшам. Ҳама ҳами 250? 250 сом. 250 сом. Инаиҷода бо паплинора мебинем. Чандани паплинотон? Паплинора 250 сомона ози савдо кардиста. Дани время 250. Барои ки ино дидед, мевай зада. Фаҳмо, фаҳмо. Сангуша дид, ҳама оригинал. Ҳамаш оригинал. Барои ки магазина ҳама оригинал. Баъд магазинои супер магазин бисёр мебаради борои моро. Киҷо? Магазинои чиз, ЦУМ. ЦУМ? ЦУМ бисёр, баъд хушрӯ мефурӯшад. Баъд садбарг, а? Садбарг. Нархи ҳамиам 180, а? Нархи кашида баги, ки як хушрӯгишон бигӯя. Ё нархтон расцветкоша бибинем. Чӣ хел расходкаи зур доранд. Устуноша тараф. Ино ба ми вай мебаранда. Амира чун мебаранд? Чун бисёр мебаранда, духтаракои вай. Ба духтаракои салон бисёр мебаранд. Салон? Салон. Ина материале, ки дар ҳамин дукони сесаду чанда? 304. 304 меоен, дар дарвозаи нулевой пожарка суроғ мекунем. Дарвозаи нулевой пожаркада ҳамин чизо ҳамаш ҳастанд. Дукони сесаду чанд? Чор будай. Ана ки дига ман запоминать кардам. Ана бес хел бақапен. Ина ламираш хамелеон, а? Ламираш хамелеон, мана сангаша нигоҳ кун. Ягон ҷои холиш нест. Ягон ҷой. Нархаш? Нархаш и 220 сомон. 220 сомон, а? Ана инаш чи? Ана ина 140 сомон. 140 сомон, а? На, марҳамат, бинед, 140 сомон. Ай, чанда? Инам 140 сомон. 140 сомон. Ана бинен худтон. Хулосатона бубуред. Касе дар доставка дар корай, мо доставка дорем. Доставка дорем. Ҳамаи ҳамин чизоро, ки ози шумо диден, доставкашон ҳастай. Ва як бори дига мегум, дарвозаи нулевои суроғ мекунем. Оптовый дукони 304-ум прямо меоем. Анамҷода ҳамин чизоро мебинем. Ин хайҷа оптовый. Ин кас нархи донара гуфтан. Касе ки бо опт мехарад, иҷа албатта ҳам арзон мешавад, касе ки оптом мешавад. Айнам чизои нағз нағзиш ин ҳами тараф дан. Иш 220 гуфте, на ира? Ира 220. И 220, а? Бо кадом 220? А, баъд ӯ тараф, а? 220, баъд то ахира мерай ко анам тарафо ва ё қиматанд. Дигаш 180 сомон. Дигаш 180 сомонӣ. Касе мехоҳад доставка, мо да бинависа. Мо тамоми ҷо, Россия, Қазоқистон, Германия, Франсия, Америка, ҷое ки тоҷико ҳастен, шумо мо да бинависен, мо шумо да албатта доставка мекунем. Боқӣ сарбаланд бошед, канали моро тамошо кунед. Мо пагоҳ дар бораи материалҳои хуб маълумот метиҳем шумода бо видеоҳои нағзи мо. Айпешай метавонед, ки шумо занг бизанед, тамошо кунед. Чияниё, чӣ материалан? Ино ваян велюрои барои туёна мемонанд ку. Барои туёна? Барои туёна мемонанд. Либос 40 сомонанд. Ино ваян насто вай начос дорад. Начос доранд? Начос доранд. Иноро Беҳад хушрӯана. Либоси туёнада, туёна ба мемонанд. Туёнада либосаш 40 сомон. Ё ай поплинда хубанд? Конечно, ҳоз сезони ҳаминоя ку. Ҳози сезони ҳамиё будаста. Ё ай поплинда нағз будастан. Номшон велюр будааст, велюр барои туй, барои туй. Ина чихеле ки чун гап зада, барои туёна. Ина оз бо меёран иҷата оптовый. Фаҳмем, ки ҳамин дукони 304 ки омадем, иҷа оптовый точкашай, точкаша ҳастай, ки ин чиза арзон метавад. Бо нархи оптовыйда донарам арзон задиста. Ина уҷада чиш ҳастай, бу материали велюр, не ки тигрш мегана, тигри, тигровка. Ина тигровкаш. Мисол, касе ки мехоҳа, ирам либосаш 40 сомон. Ина чандта намуди тигрш ҳастай, гулои тигровкашам ҳастай. Ино фақат велюрои начос дорад. Начос? Начос дорад, ина бинед, начос дорад. Хеле ғафсака. Ғафсака. Ина мисол мегиранд, ина курта ба любой одам куртаем карсуд астам ино. Ина ака аборга хотиррасон мекунем, ки ина чизои туёна, велюрои туёна, либосаш 40 сомон. Ай поплинда нағз будастай и вайрон намешаванд. Баршонам, барошон паҳмай, барошон якним. Якним ай барошон? Барошон якним бари поплин. Ина марҳамат. Ай, як бори дига ман чӣ мекунам: касе ки дар канал обуна нест, обуна шава. Касе ки обуна шудаги, марҳамат, лайк монад, комментарияда бинависа. Баъд касе ки материал хара, дукони 304 биёя. Ҳамиҷода ҳамаи чизи дилхота ҳамин савдогар ёфта шумода метавад. Боқи сарбаланд бошем, худоҳофиз.